Салом дӯстони азиз, имрӯза мавзӯи мо дар бораи грин карта. Бисёриёдам маълумае ки мисол дар ҳамин ютуб ба забони урусӣ ва дигар лафзҳо бисёри бадай имрӯз дарси мо дар бораи мисол касе грин карта споридагиай намедона ки кадом сайда ма мисол чиз ма проверка кунам ки ҳамин грин картама гузаштам ё не. Бародарҷоно, ман номи сайта дар рӯи экран инам меброя. Ҳамин сайда чӣ кор мекунем? Мақсад сайда медроен, мезанен, нависта меша, баъд ҳамун коде ки ҳамун компания мисол ҳамун грин карта да шумо додагиай ҳавай набирад мекунен, ному фамилиятона менависед, таваллудтона менависед, баъд ҳамин сайт як чоррақама рақам ном дора. Ҳамун рақама интихоб мекунед, мезанед. Вақте дар тори экранатон нот навис, бидон ки мисол гузаштагӣ несте. Вақте ки гузаре, як намуд ранги байрақча, флагча байрақ меброя, уже маълумае ки мисол шумо гузаштагиен. Баъд ки гузаштен, метавонед дар комментария нависен, бо мисол ҳамун саволотонда ҷавоб мегардонем. Ягон сайт ин сайтҳои ҳархела надора. Як сайтай, ҳамин сайда фақат метавонед ҳамин чизи грин картаи худтона мисол тафтиш кунед ки гузаштаи ки не. Нашид мисол соли дига бо худо подшоҳ дар насибу тақдиртон ки боша, метавонед мисол бигзарен. Дӯстони азиз, мисол ҳар казда кодотона натиен. Муҳимаш ҳамияй. Ҳатто бига сум пешниҳодам мисол бикунеша натиен. Ай ҳама хубаш. Барои чиз дар кор нест. Метавонед мисол ҳамин якта сайта и 10 сайт надора, ина дар тори экран ҳастай. Метавонед мисол ҳамин сайта худтон мисол бисанҷен, худтон бинен чиста ба забони тоҷикӣ бо комментарияда бинависен ки мисол чихе мо тафтиш кунем ва чихе оли оянда насиб карда боша айна 2023 моҳи май ҳамин чиз аниқ мешава. Метавонед мисол 5 май тафтиш кунен. Хубаш 10 май тафтиш кунед, барои вақте ҳамун программа камтар нагрузка меша барои миллион одамо споридагиай дар тақдиршон кадоме боша мисол мегзара, камтар программа нагрузка мешава. Барои гуфтем мақсад ҳамин ба забони тоҷикия чиста фаҳмо бишава шумода, шумо мисол як хитонда хела маълумот бигире, осонтарак шавада ҳамин мисол даромадани ҳамин хай насибтон ка боша, мисол метавонед хай камтар расход мекунед исоса. ҳози ҳамаи чиз мисол дар ҳамин тоҷикистони худмоншидагиай мисол тарзи мисол пеш Қазоқистон мерафтанд, ҳози ҳамаш дар Тоҷикистон шудагиай. Ҳамин маълумоти хуба гуфтем барои шумо як пешкаш кунем. Оянда мисол наздик омадистай, ҳамин як 3 моҳ чанқа мондай. Бародаро, марҳамат, ҳамин сайда тафтиш кунед. ҳози сайт доступ надора, мақсад страница маҳкамай. Баъд ҳамин чизҳо меброя, чизое ки мисол тафтиш мекунед, оли насиб карда боша меброя. хоб, зиндаву сарбаланд бошед. Бо дар комментария навистан гиред, классҳоро фаромӯш накунед. Барои шумо мо беҳтарин наворо кӯшиш мекунем ки мисол пешкаш кунем. хоб, зиндаву сарбаланд бошед. раҳмат барои диққаттон.